муҳорибат дар вазни сабук байни Дастин Порье ва Майкл Ченли дар коркар қарор дорад. Оиди ин чиз менеҷери Дастин Порье хабар дод. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Лайкро зер кунед, мо боша наворо оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунед. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов шаби гузашта дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин наворо гузошта чунин навишт: аз интизори бадан ваҷа рост мезанад. Ислам Махачев ба ин муҳориба зидди беҳтарин ҷангувар айни замон дар UFC мебарояд. Чарлз Оливера беҳтарин ҷангувари соли 2022 дар UFC шуд. ӯ яке аз беҳтаринҳо новобаста аз вазн аст. ҳамчунин ӯ дар UFC 12 ғалабаи пайдарҳам дорад. ин муҳориба ҷавоб дар ҳамаи саволҳо медиҳад. як кас таърихро мехонад, а як каси дигар бошад таърихро менависад. баҳонаҳои худро тайёр кунед. мо ҳадафи Оливераро фавран шикаст доданро дорем, иншааллоҳ, навиштааст Нурмагомедов. дӯстон, шумо бо суханҳои Ҳабиб Нурмагомедов розӣ ҳастен ва боварӣ дорем ки Ислам Махачев Чарлз Оливераро фавран шикаст дода метавонад? метавонед фикротонро нависен. хиди Оливера боша шаби гузашта гуфт ки муҳорибаи дар пеш истодааш зидди Ислам Махачевро ба монанди ҳимояи камарбанд қабул мекунад. камарбанд аллакай аз ман аст. барои ман ин боз як ҳимояи камарбанд мешавад. ман вазни даркориро карда будам бе ягон шубҳа. ман ҳис карда истодам ки маро ғорат карданд. ин чиз дар ҳақиқат вазнин аст. ман шунидам ки чӣ гуна падари ман гирья кард. аз духтарчаам боша пурсид ки барои чӣ камарбандро аз ман гирифтанд. ин чиз ба меҳнати кардаи ман рост намеояд. аммо аз ҳама асос ман менталитети чемпиониро нишон додам, ҳатто баъди ҳамаи ин корҳои шудагӣ, гуфтааст Оливера. хотиррасон мекунем ки пеш аз муҳориба бо Ҷастин Гейҷи Чарлз Оливера 200 грамм вазни дигар кам карда натавонист ва аз ҳамин сабаб камарбандро аз ӯ гирифтанд. айни замон Чарлз Оливера расман чемпион нест, аммо қариб ҳама ӯро чемпион мешуморанд. муҳорибаи ӯ зидди Ислам Махачев боша рӯзи 22 октябр дар Абу-Даби баргузор мегардад. шаби гузашта варзигари бебохти тоҷик, чемпиони Eagle FC дар вазни нимёна Самандар Муродов навор карда ба мухлисон ва ҳамватанони худ гуфт ки аз ҳисоби баъзе сабабҳо рӯзи 20 август дар турнири Eagle FC баромад карда наметавонад, аммо ба наздикӣ бармегардад ва ҳамаро хурсанд мекунад. биёин суханҳои чемпионро гӯш мекунем. Ассалому алейкум, приветствую всех. Обращаюсь к своим землякам и болельщикам. По некоторым причинам не могу выступать 20 августа на турнире Eagle FC. Иншаллах совсем скоро вернусь. Радую всех. ва дӯстон, мо ба Самандар Муродов саломатӣ ва муваффақият орзумандем ва албатта ки баромадҳои ӯро бесаброна интизорем. шаби гузашта варзигари ҷавони тоҷик Нурулло Алиев ба яке аз залҳои машҳури Амрико Сенфорд MMA барои идомаи тамринҳои худ рафт ва акнун Нурулло тамринҳои худро дар он ҷо идома хоҳад дод. ҳамчунин дар ин зал дигар варзигари машҳури тоҷик Лоиқ Раҷабов низ тамрин мекунад ва варзигарони мо Нурулло ва Лоиқ аллакай якҷоя тамрин гузаронданд. биёин тамошо мекунем. хотиррасон мекунем ки айни замон на Лоиқ Раҷабов ва на Нурулло Алиев муҳорибаи таъиншуда надоранд, аммо умедвор мешавем ки ба наздикӣ ба онҳо муҳориба медиҳанд ва онҳо ба қафас бармегарданд. мо боша ба варзигарони тоҷик ва мусалмон танҳо муваффақият орзумандем ва албатта ки ба онҳо ғалаба хоҳонем. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба поён мерасад, аммо баъди якчанд соат
боз як навори беҳтарин шуморо интизор аст. Барои ҳамин навори навро интизор шавен ва ҳатман зангулачаро пахш кунен, то ин ки аз наворҳои нави мо бохабар бошен. Дар навори навбатӣ вомехӯрем.